дар асоси қарори раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ доир ба ҷалби хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии пойтахт ба истироҳату фароғат истироҳатгоҳҳои назди мактабӣ ва берун аз шаҳрӣ ташкилу роҳандозӣ шудааст. Дар ин замина истироҳатгоҳи берун аз шаҳрӣ Гулхани ноҳияи Синои шаҳри Душанбе ба фаъолият оғоз намуда, айни ҳол хонандагон ба ин истироҳатгоҳ сафарбар гардидаанд. зимни ифтитоҳи басти якуми истироҳати хонандагон дар истироҳатгоҳи Гулхани ноҳияи Сино масъулини сарвазити муорифи шаҳри Душанбе ва шуъбаи муорифи ноҳияи Сино таъкид намуданд, ки мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе имрӯз баҳри фароғати хонандагон тамоми имконоти заруриро ба таври арзанда муҳайё намудааст. Зинро хонандагон имрӯз дар истироҳатгоҳи мазкур ба фароғат ҷалб шудаанд. Маросими ифтитоҳи басти якуми мавсими истироҳат дар истироҳатгоҳи Гулхани ноҳияи Сино тибқи нақша бо ворид гардидани гурӯҳҳо ба майдон оғоз шуд. Истироҳатгоҳи мазкур тобеъ шуъбаи муорифи ноҳияи Синои шаҳри Душанбе буда, хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии ин ноҳия имсол дар 4 баст ба фароғат фаро гирифта мешаванд. Барои фаъолияти истироҳатгоҳи берун аз шаҳрии Гулхани ноҳияи Сино дар мавсими имсола аз ҷониби мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Сино маблағи зарурӣ ҷудо гардид, ки он барои бозам беҳтар барои мондани шароит ва таъмини ғизои солим гузаронидани давраи истироҳати наврасон харҷ карда мешавад. вобаста ба иҷрои қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ташкили истироҳати тобистонаи кӯдакону наврасон дар соли 2021 дар асоси қарори дахлдори раиси шаҳри Душанбе истироҳати тобистонаи хонандагони муассисаҳои таълимии шаҳри Душанбе ба роҳ монда шудааст. бояд тазаккур дод, ки тибқи қарори мазкур дар 4 истироҳатгоҳи берун аз шаҳрии ноҳияҳои шаҳри Душанбе ва дар 36 муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии пойтахт истироҳати тобистонаи хонандагон ба роҳ монда шудааст. дар ноҳияи Сино дар истироҳатгоҳи берун аз шаҳрии Гулхан, дар ноҳияи Исмоили Сомонӣ дар истироҳатгоҳи берун аз шаҳрии Шарора, дар ноҳияи Шомансур дар истироҳатгоҳи берун аз шаҳрии Зимчуруд ва дар ноҳияи Фирдавсӣ бошад, дар истироҳатгоҳи берун аз шаҳрии Орзу истироҳати хонандагон ба роҳ монда шудагӣ аст. дар 4 басте ки тибқи қарор таъсис дода шудааст, хонандагон дар баробари хонандагони муассисаҳои таълимии шаҳри Душанбе, инчунин хонандагони мактаб интернатҳои шаҳри Душанбе истироҳат мекунанд. ва дар ин ҷо дар баробари ба роҳ мондани истироҳати тобистона дар муассисаҳои дар истироҳатҳои берун аз шаҳрӣ ки дар дараи хушманзараи Варзоб воқеъ мебошад, тамоми шароитҳо барои роҳандозӣ гардидааст. истироҳатгоҳи Гулхани ноҳияи Сино фаъолияти пурсамар дошта, дар он беш аз 100 нафар насли наврас ба истироҳату фароғат ҷалб гардидаанд. мураббиён мекӯшанд, ки кӯдакону наврасон дар машғулиятҳо фаъолона ширкат намуда, дар вақти хондани афсонаю ҳикояҳо аз онҳо ҳамаҷониба ғизои маънавӣ бардоранд. истироҳаткунандагон дар майдончаҳои солимгардонӣ ва дар обу ҳавои пурсафои диёри зебои ноҳияи Варзоб таътили худро хубу хотирмон пушти сар намуда, дар баробари фароғат босам ба мутолиаи китоб низ машғул мегарданд, то ки ба соли таҳсили 2021-2022 ҳамаҷониба омода шаванд. дар фароғатгоҳи мо имсол барои 200 нафар истироҳаткунандагон шароитҳои хуб муҳайё карданд. дар фароғатгоҳи берун аз шаҳрии Гулхани ноҳияи Синои шаҳри Душанбе дар ҳар 8 гурӯҳ ташкил карда шудааст ва дар ҳар як гурӯҳ бо тамоми лавозимотҳои барое ки истироҳатро даркоранд ташкил ва муҳайё карда шудааст. аз он аз ҳама кулерҳо, ҳар шаб шабҳои эҷодӣ, шабҳои адабӣ мусиқӣ, шабҳои саволу ҷавоб, журнали шифоҳӣ ташкил карда дар байни истироҳаткунандагон гузаронида мешавад. тамоми шароитҳо барои истироҳати хуби истироҳаткунандагон муҳайё карда шудааст.
маврид ба таъкид аст ки дар майдончаҳои солимгардонии гулхани ноҳияи Сино хонандагони муассисаҳои таълимии ноҳияи Сино дар ду гурӯҳ ба машғулиятҳои гуногун аз ҷумла шашкару шоҳмот ва бозиҳои мухталиф варзишӣ фаро гирифта шудаанд. Истироҳату фароғати насли Наврас имрӯз дар сатҳи баланд ҷараён дорад. Дар ин муддат насли Наврас аз ҳар гуна амалҳои нодуруст дур карда шуда ба китобхонӣ ва сайри диёри маҳбуб ҷалб карда мешаванд. имрӯзҳо тибқи қарори раис шаҳри Душанбе истироҳатгоҳи берун аз шаҳрӣ ташкил шудааст, ки дар он наврасону кӯдакон ба истироҳату фароғат ҷалб шуданд. Бояд гуфт, ки дар истироҳатгоҳи Гулхани ноҳияи Сино шароитҳои арзанда муҳайё мебошад. гурӯҳе, ки ман дар он ҳамчун мураббӣ фаъолият дорам, ки дар он 25 нафар кӯдак мебошад ва саҳми арзандаи худро барои онҳо мегузорам. вақте кӯдаконро мо аз хоб бедор мекунем, сараввал мо онҳоро ба варзиш машғул месозем ва баъди он дастуриро мешӯянд ба хӯроки ба субҳона равона месозем ва баъдан машғулиятҳои бозиҳо бисёранд. масалан волейболбозӣ, тӯббозӣ ва афсонагӯӣ. умуман якчанд бозиҳое ҳастанд, ки кӯдакон машғули онҳо мебошанд. ман Зарипов Иброҳим сеюм бораш ки ба ин лагер меоям. ин лагер хеле хуб аст. дар ин лагер хеле дӯстони зиёд пайдо кардаам. чунон ки дар бораи дӯст гуфтанд, то тавони дӯстонро гум макун, дӯстони меҳрубонро гум макун. ман имконият ёфтам, ки шеъри худро дар ин ҷо бигӯям. шеър дар бораи Эмомалии Раҳмон. ободии миллати мо, ободии давлати мо, ободии марзу сулҳ. Эмомалии Раҳмони мо, эй ёри расони мо, Эмомалии Раҳмони мо. баҳри ободии тоҷикон, баҳри аҳолии тоҷикон, ту ҷонро монӣ дар хатар. Эмомалии Раҳмони мо, эй ёри расони мо, Эмомалии Раҳмони мо. бояд гуфт, ки ҳамасола дар давраи таътили тобистона хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии пойтахт ба истироҳат фаро гирифта мешаванд. имсол низ барои иҷрои қарори раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ хонандагон ба истироҳатгоҳҳои берун аз шаҳриву назди мактабӣ сафарбар карда шудаанд. хонандагоне, ки барои басти аввал дар истироҳатгоҳҳои шуъбаи маорифи 4 ноҳияи шаҳри Душанбе роҳхат гирифта буданд, аз ҷониби масъулини саросити маорифи шаҳри Душанбе ва шуъбаҳои он ба макони фароғат равона гардиданд. дар давоми як рӯз 4 маротиба хӯрок дода мешавад. саҳарӣ ба нисфи рӯзӣ, чошт ва бегоҳӣ. ятимону бепарасторон дар фароғатгоҳи мо қариб 110 нафаранд. ба фикри ман аз ҳама ҳавзи шиноварӣ хубтар, калонтарин, зеботарин дар фароғатгоҳи мо ҳаст. тамоми шароитҳо муҳайё карда шуданд. мо телефонҳои моҳварӣ дорем. падару модарҳо занг мезананд, бо фарзандошон гуфтугӯ мекунанд бо воситаи телефонҳои мобилии мураббиёнашон. ман Ҳайдаров Мед, хонандаи мактаби интернати рақами 1 шаҳри Душанбе мебошам. ман ба истироҳатгоҳ ҷалб шудам. дар ин ҷо хело шавқовар аст. дӯстои зиёд пайдо мекунӣ. тамоми шароитҳо муҳайё аст. дар истироҳатгоҳи Гулхан шохмот, теннис, футбол ва дигар намудҳои бозӣ мешавад. ман дар оянда мехоҳам барои ватанам хизмати зиёд кунам. дар ин баробар ёдовар мешавем, ки дар дигар ноҳияҳои пойтахт низ истироҳатгоҳҳои берун аз шаҳрӣ фаъол аст. бояд гуфт, ки истироҳатгоҳи берун аз шаҳрӣ Зимчируди ноҳияи Шоҳмансури шаҳри Душанбе низ дар мавсими имсола фаъолияти худро дар 4 баст ба роҳ монда наврасону ҷавононро ба фароғату солимгардонӣ фаро мегирад. дар навбати аввал хонандагони ятиму бепарастор, иштирокчиёни озмунҳои фанниву олимпиадаҳо ва ширкаткунандагони чорабиниҳои ноҳиявию шаҳрӣ ҷалб карда шудаанд. ҳамзамон дар як баст ба 20 нафар хонанда аз мактаб интернати рақами 1 барои кӯдакони ятим ва бепарастори шаҳри Душанбе барои истироҳату солимгардонӣ роҳхат дода мешавад. бояд қайд намуд, ки маблағ
гузории истироҳати кӯдакон дар соли 2021 низ аз ҳисоби буҷети мақомоти иҷроии ҳокимияти давлати ноҳияҳои шаҳри Душанбе ба роҳ монда шудааст ва дар як рӯз барои як кӯдак зиёда аз 25 сомонӣ барои хурду хӯрок сарф карда мешавад ва тамоми хӯрокҳое ки омода карда мешаванд аз ҷониби ошпазҳо ҳама маводҳо тару тоза буда ва хӯрокҳои гуногун пешбинӣ гардидааст. Хонандагоне ки дар соли таҳсил дар озмуну олимпиадаҳои шаҳрӣ, ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ ширкат варзидаанд, инчунин хонандагоне ки аз оилаҳои камбизоат ҳастанд, хонандагоне ки масалан ятиму ниятим ҳастанд ба истироҳатгоҳҳои мазкур ҷалб карда мешавад. Бахусус дар як бас 80 нафар хонандагони мактаб интернат барои кӯдакони ятими шаҳри Душанбе низ ҷалб мегарданд ва хонандагони гӯем таҳсил мекунанд ки инчунин хоҳиши дар он ҷо истироҳат карданро дорад ва бояд гӯем ки дар истироҳатгоҳҳои берун аз шаҳрӣ дар баробари истироҳати бо фароғат барои хонандагон барои идома додан ё масалан машғул шудан ба раванди таълим тамоми шароитҳо муҳайё карда шудааст. Масалан дар истироҳатгоҳ утоқи компютерӣ, утоқи маҳфилҳои бадиӣ эҷодӣ низ ташкил карда шуданд ки аз тарафи мутахассисон тибқи реҷаи кории истироҳатгоҳ бо хонандагон корҳо бурда мешавад. ҳолати санитарию эпидемиологии сифати маводи хӯрока ва талаботи дигари мавҷуда пайваста аз ҷониби сохторҳои назоратӣ санҷида мешавад, то ин ки дар беҳтарин шароит наврасон давраи фароғати худро сипарӣ намоянд. Тибқи маълумоти масъулини соҳа дар асоси дастуру супоришҳои роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе соли равон дар ҳудуди истироҳатгоҳ аз ҷониби мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Шоҳмансур бинои муосир бунёд гардид ки бо тамоми шароити лозима муҷаҳҳаз мебошад. риояи вазъи санитарии эпидемиологии муассисаҳои берун аз шаҳрӣ ташкил карда шудааст ки дар он ҷо риояи қатъии қоидаҳои санитарии эпидемиологӣ аз ҷониби кормандони истироҳатгоҳҳо ва хонандагони ба истироҳатгоҳ ҷалб шуда ба роҳ монда шудааст. Раванди истироҳати хонандагон аз ҷониби сарраёсати маорифи шаҳри Душанбе мунтазам зери назорат гирифта ва инчунин кӯмакҳои зарурӣ ва саривақтӣ расонида мешавад. Барои мураббиён дар ин муддат семинарҳои амалӣ, корҳои фаҳмондадиҳӣ гузаронида шудааст. Чунончи дар маркази кӯдакон тартиби истироҳати хонандагон дастури методӣ барои мураббиён ва роҳбарони лагерҳои истироҳатӣ роҳандозӣ гардидааст. вобаста ба ин дар сарраёсати маорифи шаҳри Душанбе телефони боварӣ таҳти рақами 221 вуҷуд дорад ки кадом вобаста ба вазъи истироҳати кӯдакон дар тамос бошанд ва ба саволҳои додаи онҳо ҷавобҳои мушаххаси заруриро мегиранд. тазаккур дода мешавад ки дар асоси қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва қарори раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар бораи ташкили истироҳати тобистонаи кӯдакон ва наврасон дар соли 2021 таълимгирандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии ноҳияи Фирдавсӣ низ ба истироҳат
ҷалб гардиданд. тибқи маълумоти мавҷуда имсол дар 4 баст 200 нафар ба фароғати давраи солимгардонӣ фиристода мешавад ки аз ин 180 нафар хонандагони фаъоли муассисаҳои таълимӣ буда 20 нафар тарбиятгирандагони мактаби интернати рақами 1 шаҳри Душанбе мебошад. аз ноҳияи Фирдавсӣ кӯдакону наврасон давраи фароғати худро дар истироҳатгоҳи берун аз шаҳрии Орзу сипарӣ менамоянд. дар истироҳатгоҳи ном бурда барои наврасон тамоми шароити лозима ба таври назаррас фароҳам оварда шудааст. пеш аз оғози истироҳатгоҳҳо аз ҷониби мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ва мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳияҳои пойтахт тамоми таъмиру тармими истироҳатгоҳҳои берун аз шаҳрӣ аз таъмир бароварда шуданд ва аз ҷониби комиссия қабул гардида тамоми таҷҳизот кати хоб рахти хоб ва инчунин шароити мусоид барои кӯдакон муҳайё гардидааст. маврид ба таъкид аст ки дар асоси қарори марбутаи раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ масъулини маорифи ноҳияи Исмоили Сомонӣ, Шоҳ Мансур, Фирдавсӣ ва Синои шаҳри Душанбе муаззаф гардиданд ки ба пуррагӣ истироҳату фароғати хонандагони муассисаҳои таълимии шаҳри Душанберо таъмин намоянд ва дар ин самт тадбирҳои зарурӣ роҳандозӣ намоянд, то дар ин давра истироҳати муҳассилин бемушкилӣ сипарӣ карда шавад.